гардидани солҳои 2022-2026 ҳамчун солҳои рушди саноат низ иқдомоти наҷибу арзишманд аст, ки он имконияти хуберо дар тақвияти соҳа оварда мерасонад. дар робита ба ин мавзӯъ ҳамоиши минтақавӣ баргузор гардид, ки ҳамкорони мо сӯжаи махсусеро омода намуданд. бо чунин истиқболи гарм иштирокчиёни ҳамоишро масъулини мақомоти ҷирояи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор истиқбол гирифтанд. ширкаткунандагони чорабинӣ пеш аз оғози ҳамоиш аз боғи фарҳангию фароғатии Шаршара, ки манзараи ҷолибу тамошобоб аст, дидан намуданд. баргузории конфронси минтақавии сайёҳӣ дар мавзӯи имконият ва дурнамои рушди саноати сайёҳӣ дар минтақаи Ҳисор, ки бо мақсади татбиқи ҳадафҳои солҳои рушди саноат эълон кардани солҳои 2022-2026 нигаронда шуда буд, коршиносону намояндагони бахшҳои марбут ба соҳаро аз гӯшаву канори кишвар ҷамъ овард. аз рӯзҳои нахустини истиқболияти давлатӣ бо мақсади тақвияти соҳаи сайёҳӣ ҳамчун самти афзалиятноки иқтисодии миллӣ иқдомҳоеро амалӣ намуд, ки барои рушди иқтисодиёти миллӣ шароити мусоид фароҳам овард. ҳамоишро Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти ҷирояи ҳокимияти давлатии шаҳри Ҳисор доир намуданд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола саноати сайёҳӣ рушд ёфта, бо бунёди роҳҳои байналмилалӣ, нақбаҳо, инфросохтори сайёҳӣ, таъсиси кемпингҳо ва осоишгоҳҳо дар минтақаҳои гуногуни кишвар боз ҳам такмил меёбад. мақсад аз баргузории чорабинӣ пеш аз ҳама ин муаррифӣ кардани имкониятҳои сайёҳии шаҳри Ҳисор ба ҳисоб меравад, ки ҳоло дар шаҳри Ҳисор имкониятҳои фаровон мавҷуд буда, ба монанди қатсайрҳои таърихию фарҳангӣ, солимгардонию табобатӣ, шикорию моҳидорӣ, аграрию маишӣ ва фароғатию солимгардонӣ ба роҳ монда шудааст, ки меҳмонони дохилию хориҷӣ метавонанд аз ин қатсайрҳо дидан намоянд. дар ҳамоиш мутахассисони соҳа бо баромади худ имкониятҳои сайёҳии кишварро муаррифӣ намуданд. қатсайри дигар ё афзалият дошта ин қатсайри табобатии солимгардонӣ ё ба қавли рекреатсионӣ мебошад. масъулин бо баромади худ дуир гаштани онро муҳим дар соҳа арзёбӣ намуда, минтақаи Ҳисор бо доштани маконҳои таърихию фарҳангӣ ва фароғатию табобатӣ муносиб барои ҷалби сайёҳон унвон намуданд. ҳамин тариқ тибқи хатсайри ширкати Шумонтур иштирокчиёни ҳамоиш ба минтақаҳои гуногуни шаҳри Ҳисор сайёҳат карданд. қатсайри махсуси саноатӣ ва рекреатсиониро дар ҳудуди шаҳри Ҳисор ташкил намудем ва мақсад аз пешниҳоди ин қатсайр ҳарчи муаррифии имкониятҳои соҳаҳои саноати шаҳр барои меҳмонон ва сокинони шаҳру навоҳии гуногуни мамлакат мебошад. чунин минтақаҳои таърихию фарҳангӣ барои сайёҳат намудан хело ҳам муносиб аст. сайёҳони хориҷӣ низ аз тамошои чунин мавзеъҳо ҳаловат мебаранд. ин дарвоза 16-умин дарвозаи қалъаи Ҳисор мебошад. мо метавонем ки қатсайрҳои таърихию фарҳангӣ, яъне қатсайрҳои хондонӣ, гастрономӣ, ҳамзамон қатсайрҳо боздид аз ҳайвоноти нодире ки дар минтақаи Ҳисор мавҷуд мебошанд. мо чунин қатсайрҳоро ташкил мекунем, ки барои ҳам сайёҳони дохилӣ ҳам сайёҳони хориҷӣ шароит фароҳам оварда шудааст. ин ягона мавзеъи сайёҳӣ набуд, ки иштирокчиёни чорабинӣ сафар карда бошанд. шарҳи бештарро аз баргузории ин ҳамоиши минтақавии сайёҳӣ рӯзҳои наздик дар барномаи махсусӣ омода кардаи мо, ки тариқи телевизиони Душанбе пахш мегардад, метавонед тамошо кунед. ҳоло бошад бахшҳои дигари барномаи фарҳангии фароғатии субҳи Душанбе идома доранд.